дар баробари сокинони дигар навоҳии мамлакат сокинони ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ба наврӯзгоҳи ноҳия ҷамъ омада аз ин ҷашни ҷамшидӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карданд. Дар оғози чорабинӣ дар назди варзишгоҳи марказии ноҳия намоиши бозиҳои миллии варзишии машқварзони ноҳия ба тамошобинон пешкаш карда шуд, ки ба ин ҷашни аҷдодӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. Дар намоишгоҳи идона аҳли зиё ва аз заҳмати кулли ҷамъиятҳои деҳот, корхонаву ташкилоти ноҳияи Темурмалик бо оростани дастурхони пурнозу неъмати наврӯзӣ, ҳунари катбонугӣ ва чеварии бонувон ва дастоварди варзишгарони ноҳия ба маъраз гузошта шуда, ҳамин минвол нишони арзгузории хешро ба таърихи пурғановат ва тамаддунофари миллат баён карданд. Дар қисмати тантанавии чорабинӣ раиси ноҳияи Темурмалик тамоми иштирокдорони тантанаи Наврӯзро бо фарорасидани ин ҷашни фархундапай таҳният гуфта, қайд намуд, ки бо пешниҳоди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2019-2021 сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст ва сокинони ноҳияи Темурмаликро зарур аст, ки баҳри ободии деҳаю маҳалла рушди ҳунарҳои мардумӣ ва қабули меҳмонони дохиливу хориҷӣ саҳми хешро гузоранд. Дар идомаи чорабинӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба фаъолияти як қатор кормандони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, ташкилоту идораҳо ва варзишгарону мураббиёни муваффақ ифтихорнома ва сипосномаҳои раиси ноҳияи Темурмалик тақдим карда шуд. барномаи идонаи фарҳангии хеле ҷолиб иборат аз сурудҳо дар васфи Наврӯзи оламафрӯз базмгоҳи наврӯзиро шукӯҳи дигаре бахшиданд. Наврӯз аз бузургтарин ҷашнҳои мардумони ориёи табор аз ҷумла тоҷикон ба шумор меравад, ки ба фарҳанги қавму миллатҳои дигари Осиёи марказӣ низ бо ҳамин ном гузошта шудааст. Дар идомаи рӯз дар амфитеатри боғи фарҳангии фароғатии ноҳия мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба гӯштини миллӣ баргузор гардид, ки беҳтарин варзишгарону паҳлавононро ба ҳам овард. зимнан дар ин мусобиқа баъди ба даст овардани ғолибият варзишгарон аз ҷониби роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Темурмалик бо тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ гардиданд. ғолибони мусобиқаи мазкур ба давраҳои вилоятиву ҷумҳуриявии мусобиқаи гӯштини миллӣ пешбарӣ карда мешаванд.